данғара яке аз ноҳияҳои зебову хушҳавои ватани азизамон мебошад. деҳкадаҳои афсонавӣ, талу теппаҳои хушманзару зиндагии осудаи мардуми ноҳия манзараи дилнишинеро ба назари касҳо вайдо мекунанд. деҳаи Булёни боло тобеи ҷамоати деҳоти Исмат Шарипови ноҳияи Данғара аст. он аз маркази ноҳия 18 километр масофа дорад. вақте меҳмони ин деҳа шудем, эҳсос кардем, ки варзиш ва машғулиятҳои варзишӣ дар тору пуди мардуми Булёни боло ҷой гирифтаасту онҳо варзишҳои суннатиеро бар мисоли бузкашиву асптозиву гӯштингирӣ хеле дӯст медоранд ва ба маънои том машғулаш мешаванд. аз ҷойҳои сайёҳиву дидании деҳа метавон мазори хоҷавалиён ё ба гуфтаи хоҷа Абдуллоҳи Балъонӣ чашма ва дигар ҷойҳои таърихиву сайёҳиро зикр намуд. омади фасли зебои сол, яъне баҳор боз ҳам ба зебоии деҳа ҳусн зам намудаасту истиқболи гарму самимии фасли фархундапай дар ҳар қадам эҳсос мегардад. деҳаи Булёни болои қадимтарин деҳаёст. вақте ки мо дар инҷа ба дунё омадем, дар ин деҳа ҳамагӣ 15-20 бина зиндагонӣ мекард. ҳоло бошад ин 15-20 бина ба 500-600 оила омада расидааст. хоб деҳаи Булёни боло аз чӣ хотир аст? деҳаи Булёни боло дар пояи ҳамин яке аз бузургворои қадимтарини ҳамин деҳа бо номи Хоҷавалиён ана ин болода хок шудагиянд. деҳаи Булёни боло пайваст ба роҳи Абрешим, бо роҳи Абрешим аст. деҳаи Булёни боло анами роҳ қатиб рафта бо роҳи Абрешим куш аст. дар деҳаи Булёни боло аслан мардуми чорводор, моҳипарвар, чорводор, баъд аз ҳама беҳтар варзишгарони хубро дар саҳифаҳои таърих ҷо кардааст. бале, деҳаи Булёни боло дорои таърихи зиёд аст. ба иқрори мардуми деҳа калимаи Булён низ марбут ба номи бузургони ҳамин деҳа аст. ҳамин бобову бибиҳо мегуфтанд ки момоҳо ҳам хеле мегуфтанд ки иҷала бузургони мо бо номи Хоҷавалиён машҳур аст. ана акн бибиҳо мегуфтанд ки Хоҷавалиён, Хоҷа Обидин, Хоҷа Мавлон Тоҷиддин гуфта ҳамин хеле тавсияҳо медоданд моро. мо майда будем, ҳамин суханҳои ҳаморо дар гӯш мегирифтем. усам халқи иҷа асосан ба чорводорию хоҷагидорӣ машғуланд. асптозӣ яке аз машғулиятҳои варзишии писанди мардуми мо маҳсуб мешавад. маълум гардид, ки мардуми ин гӯшаи диёр беш аз ҳама ба асптозиву паҳлавонӣ шавқ доштаанд. аспҳои тозиву хушзоти ин минтақа шӯҳрати волое доранду дар мусобиқаҳои дохиливу берун аз кишвар ба дастовардҳои арзанда шарафёб гардидаанд. бобои Абдурашид аз номдортарин асппарварони минтақа аст. ӯ ҳоло даврони пирӣ меронад, аммо вақте гапсари аспсаворӣ бошад, ӯ худро ҷавон ҳис мекунад. ман агар аз таърихи ҷавонии худам ба шумо сухан бигӯм иззат диҳед, аз сини 14-солагӣ ман ба аспбозӣ шуғли калон доштам. падарамон моро барои асп шуғли калон дошт. аз сини 14 то 75 ман беасп дар хонамон беасп намондагиам. дар бузои республика, дар бузои Узбекистон иштирок карда ҷой яке машғул кардагиам. то ҳозир дар сини 75-солагӣ қатори ҷавонон ки дар республика чи дар ком районе набоша иштирок варзиш додаам.
албатта бо омадомади фасли зебои баҳор табиат ҳам зинда мешавад ва бозию ҳамон анъанот ҳам дигар бора гӯем ки ба роҳ монда мешавад ки имрӯз мо қарор дорем дар деҳаи бульёни боло ва дӯстони азиз инҷо ҷамъомади мо ҳам ба он хотире ҳаст ки як рақобати аспдавонӣ барпо мешавад. ва мо аллакай дар ду асп савор шудаем ва ин ду асп аз аспҳои машҳуртарини ҳамин минтақаи бульёни боло яъне маҳсуб меёбанд ва яке ном дорад снайпер ва дигар бошад сенатор. албатта аспе ки айни ҳол ман дар болои ӯ ҳастам сенатор ном дорад ва беҳтарин аспи ҳамин минтақа маҳсуб мешавад. ба лақаби дигар чемпион ҳам мегӯянд ин аспро, чун дар бисёре аз пойгаҳҳо рақами як шуда пойгаҳҳоро анҷом додааст ва имрӯз ҳам албатта як ифтихор аст ки дар чунин аспҳои болаёқату чунин аспҳои гӯем тозӣ мо шиштаи мо ҳамроҳи ин мардуме ки ҷамъ омадаанд ана ҳамин рақобати пойгаи аспдавониро якҷоя мегузаронем. ва акнун рақобати аспдавониро шурӯъ хоҳем кард. زمین پست و ببین آسمان بلند است. جوانی مثل یک اسب دوند است. بخواهی در جوانی اسب دوانی میان اسبها خوبش سمند است. بوی دادیم، بویم بو بردیم، ماشینم بردیم، شترم بردیم. در مسابقه در کاوکاز اشتراک کردم، جای اکما گرفتم. در مسکو اشتراک کردم، جای دیما گرفتم. در ازبکستان اشتراک کردم، جای دیما گرفتم. ماشین گرفتم، شتر گرفتم، اسب گرفتم. ای همه در قیمت در وقت هم خلادل گرفتم. در وقت هم قیمت هم خلادل بود. аспсаворӣ барои мо ҳам машғулияти ҷолиб буд. шӯру шавқи сокинони деҳаро дида ҳеҷ намехостем аз ин машғулият дур гардем, вале ба мо хабар доданд ки дар деҳаи бульёни боло мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа роҳандозӣ гардидааст. ҷавонони мо ҳам низ бисёр дӯст медоранд варзиши гӯштингирӣ, аспдавонӣ. аслан футболу волейбол дар ҳамаи соҳаҳои варзиш пешрафанд дар ноҳия. از دستای لولاروخ با دستای بولیونی بولو سلام! دستای بولیونی بولو با دستای لولاروخ سلام! мусобиқаи варзишии футболи деҳа ба деҳа ки дустурони ин навъи варзишро ҷамъ оварда буд, маҳз ҳамин рӯз дар ин минтақа ҷамъбаст гардид. бозии финалӣ миёни дастаҳои бульёни боло ва лоларух баргузор гардид ки дастаи бульёни боло бар дастаи рақиб ғолиб омад.
варзиш воситаи хуб мебошад ки ба инсон ва ба саломатии инсон фоидаовар мебошад. Бояд ҳама ҷавонон ба футбол машғул шаванд. Футбол ин худ солимии ҷомеа мебошад. мо ҳамаро ба бозии футбол даъват менамоем. ба ғарз ай чорводориву хоҷагии тари хоҷагии қишлоқи мо бо ҳавзҳои моҳипарварӣ ҳастанд ки шукронаи ҷавоно хеле ҷавонои боғайрату болаёқат ҳастанд. моҳӣ оварда парвариш кардесиянд. ай хӯрокҳои миллӣ боша. ман ҳамчу модар ҳамчу зан бештар ҳаму таҳмолу фатирмаская нағз мебинем. бо агар қисми тобистон боша бо харбузаи мулоими ширина бо реза када боло шуда бо мемонанд анака беҳтарин таом барои мо тоҷико аяка. ҳами деҳаи билёни болои мода ҳам фарзандои падармон бародарамон ҳавзои калон моҳӣ мекунанд. ҳами моҳиёро мо ҳам ҳавзои худмон мегирем. ҳами ҳавзои худмон мегирем ва мебарем. маҳз ҳамин гуна хӯрокҳои серғизову табиӣ ки дар оташдони бобоӣ омода мегарданд ҳам лаззат доранду ҳам ба тану ҷони мардум хоса варзишгарон манфиатбор. баҳром ҷон биёй моҳӣ тайёр шуда барем қати даракот бихӯрем бачам. ҳар минтақаи кишвари азизамон таомҳои хоси худро доранд ва ҳар кадоми он таъму лаззати вижа ва тарзи омодасозии махсусро доранд. این همیشه گندم میچکیم، تازه میکنیم، تر میکنیم، در دیگ میاندازیم، میجوشونیم، شیر قطیش میکنیم. این اوقات ملی تاجیکی برای فصل بهار. ترکیبش این گندم میچکی، نخود میچکی، لوبی را میاندازی، میجوشونیم، میورداری دیگه تیار شیر میدازی. мардум аз маркази деҳа баъди таnovули хӯрок ба майдони гӯштин раҳсипор мешуданд. бо ҳамин тантанаву шаҳомати мусобиқаи гӯштин низ оғоз ёфт. мо дар деҳот корҳои хоҷагӣ дорем, деҳқонӣ, намуди побел кардан. дар гӯши мо мезад ки дар фалон деҳа, фалон ноҳия ҳамин хел намуди гӯштингириҳо ҳастанд. балки аз деҳҳои наздик дар гӯши мо садои овози гӯштини ҳалол гуфтан намуди анъанаи тоҷикӣ дар гӯши мо мезад. мо ҳамин бела остак мондаву ба ҳамин гӯштин иштирок мекардем, ҳам майдондорӣ мекардем. мо мехоҳем ки насли навраси мо ҳамин гӯштини аҷдодии мора, гӯштини санъатии мора имрӯз ки ҷаҳонӣ шудааст, мо рӯҳияи ҷавононро мехоҳем ки дар ҳамин чи талқин кунем ки ҳамин ҷавоно ҳамин намуди санъатҳои миллӣ, санъатҳои анъанаии бобогии мора пеш бибаранд. деҳаи мо деҳаи паҳлавонпарвар аст. оғози айёми баҳор аст ва албатта ки дар ин фасл оғози рақобатҳои гӯштингирӣ дар ин ё он минтақаи ҷумҳурӣ мешавад.
ва имрӯз дар деҳаи Булёни ноҳияи Данғара як мусобиқаи ҷолиб бо дидани гӯштингирӣ барпо гардида истодааст ки имрӯз шоҳиди он хоҳем гардид. албатта мусобиқаи муҳташам дар ин деҳа роҳандозӣ шудааст ва издиҳоми зиёди мухлисон дар талу теппаҳо дар канори ана ҳамин майдони оросташуда ба чашм мерасад ки иди ҳақиқии гӯштингириро дар ин ҷо тараннум мекунад ва назди мо 2 нафар аз муборизоне ҳастанд ки аввалин рақобатҳои гӯштингирии ин майдонро барпо мекунанд. шурӯъ мекунем, салом мекунем, эҳтироми ҳамдигарро ба ҷо меорем. омода ҳастед шумо? шумо омода ҳастед? гиред, оғоз мекунем. бисёр ҷолиб мешавад. акнун кӯшиш мекунад ва ҳаракати аввал хуб нашуд. бори дигар ин ҳисоб нест. бори дигар бояд тоза ҳалол бошад. ана инро ҳалол мегӯям ва як қарсак кафкӯбӣ ба ифтихори Аминҷон аз ноҳияи Муминобод омад ва аввалин рақобати ин майдонро барпо намуду ғолиб шуд. як қарсак ба ифтихори Аминҷон. аз номи Федератсияи гӯштингирии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Аминҷон, ба нафаре ки аввалин шуда дар майдон гӯштин гирифту ғолиб омад, ана ҳамин яктак тақдим мегардад. муборак бошад. маънои мақсад паҳлавон ие ки паҳлавон фурӯтан меган. одоби паҳлавон дар дараҷаи аввал аст. одоби паҳлавон дар дараҷаи аввал аст. вақте паҳлавон дар майдони гӯштингирӣ мекунад, ӯ мухлис дора ба худ аз тамоми шаҳру ноҳияҳо ба ин деҳат меоянд, гӯштингирӣ мекунанд. вақте ки паҳлавон одобу ахлоқи худша эҳтиром ки накард, мухлисаш нороҳат меравад. мо ҳаракат мекунем ки мухлиси худро шод кунему. аз ҳамин намуди гӯштин ҷавоно баҳра бигирану тарбия биёванд. насли навраси мо аз ҳамин намуди гӯштин тарбия биёванд ки то ки гӯштини миллии мо ҷаҳонӣ шуд. мо ба сабаб суханҳои гӯҳарбори асосгузори сулҳу ваҳдати миллиро пешаи худ гирифтем ки нахустин шуда дар ҳамин ноҳия мо ҳамин намуди гӯштингириро баргузор гардонем ки мусобиқаи гӯштингирӣ намуди суннатҳои миллӣ анъанаи мо дар ҳамия ки дар фасли баҳор, дар фасли ҳамаи гулҳо мешукуфад, мардум рӯҳия мегирад аз ин сарзамин. воқеан зиндагии кӯҳистон шеваву шакли ба худ хосро дорост. ҳар боре ки кас бо анъанаву тарзи зиндагӣ ва варзишҳои миллии дилхоҳ минтақаи Тоҷикистон ошно мегардад, лаззату хотираҳои некро бо худ мегирад. мо низ аз шодмониву тантанаи мардуми деҳаи Булёни боло хеле шод гардидем. маҳз дар омади фасли баҳор ки табиат зинда мешаваду ҳавои ватани азизи моро ҳусни дигаре мебахшад, тамошои кӯҳистон боз ҳам дилнишинтару гуворотар мегардад. бо ин ҳама шукӯҳу тантана як рӯзи мо дар деҳаи хушҳавои Булёни болои ноҳияи Данғара ба поён расид.